Ассалому алайкум, бародари азиз, салому алайкум ба кулли мардуми мусалмон. Бародари азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз, аллакай дидем видео, дар аввали ҳақиқа мондам. Бародарои мо уже аллакай ай ҳамин рейдҳо ҷоз безор шуда, аллакай квартираҳо, хонаҳо дуромада, ҳамаи ҳам квартираҳо гирехта рафта дуни ҷангало дохованд. Хитон ба чашмотон дидем, иншоалло ки до ахир ҳамаи наворша мемонем, хитон мебинем. Бародарои азиз, илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам, ҳар ки ҷой ҳастед, эҳтиёт кунед, боз ҳам эҳтиёт кунед. Ҳатто модарои мо раҳм надоранд, ки дидем, ки чӣ хел шаташап карда сир кардан, мақсад дар дуруни мошин бор кардаистанд. Уша дигараша дидем. Баъзе ноҷавонмардое ки дина навора мондам, дар коммент нависте, ки э, румол надора, хубш кардан. Анами гапи ма тида имина пати бадбахти ҳаром. Ӯ қадар ай мусалмонӣ гап мезанӣ, хорошо, румол надора. И қадар мусалмоно гашта, чӣ ба гап гап намезанӣ? Чӣ ба намебурӣ, гап намезанӣ? Барое ки имонат заиф айтра. Анам хел мери, фақат дар комментари хита мусалмонита нишон метӣ. Бибро, дар публика гап зая борку, имонат заифе, метарсӣ. Бо мегумтон, ки бародару модару хоҳарое ки тамошо мекунед, эҳтиёт кунед. Ҳар ки ҷои дунёда бошед, не только Россияда, тамоми ки ҷода бошед, эҳтиёт кунед. Боз ҳам мегӯм, эҳтиёт кунед. Ҳозир ҳамин рӯзое ки ҳастанд, илтимос, ҳамин мегарден, як кас, ду кас бигарден, ҳамин мебинанд, чор панҷ кас сразу меоянд, мегиранд, мебарандтон адело. Илтимос, ҳамин тоқа бигарден, толпа бисёр нагарден, ки ҳамин толпаро мебинам, боз ҳамин нотинҷоро хитон дидастен. Ки ба ҳам худи хоҳиш мекунам аз ҳамато, ки ай хонам 5-6 метр қаторак бибарен, 10 метр, 15 метр бире, қатор ҳеҷ кона мекунад. Ҳам мебинед, толпа сразу меоянд, мебаранд. Бо мебинанд, ки камтарак лицотон, бигӯям, сиё чор, камтарак савҷинаи, сразу бор медонад, ки мигранти. Ба ҳам хотир, бародарои азиз, хоҳарои азиз, хоҳиш мекунам, ки видеода лайк монед, поделиться кунед, то тамоми бародаро ҳамин наворро бибинанд, чӣ кор кунанд, эҳтиёт кунанд. Ба ҳам хотир хоҳиши бародароне ма ҳамин ай ҳамаи шумо, бародарои азиз, илтимос, хоҳиш мекунам, ки лайк монед, поделиться кунед, ҳамин видеора паҳн шава, беҳади беҳад хуб мешава. Ман мисли ҳама наворо мегӯм, бародарои азиз, ин ҳамин парада ман номери авиакассам мемонам. Касоеде ки билет самолёт дар кора, дар ҳамин номерои мо занг бизанед. Ва ин парада бор касое ки, бародарои азиз, холодильник дора, сама ҳозир дар ҳамин нотинҷо, бародарои азиз, ай 100 кило зиёд боша, ай дари хонатон меоя. Фарқ надорад, телевизор дори, холодильник дори, велосипед дори, ягон бор дори, духовка дори, хулоса, чизе ки дори, надори, бародарои азиз, меоянд, ай дари хонатон мегиранд, мебаранд. Ай номи канали Хайри Муҳоҷир гап зан, иншоалло ки бо скидка мекунанд. Нимакай Абдуқоҳор, иншоалло ки 24 соат дар хизмате. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ассалому алайкум, бачако, бачаҳои ғариб, акао, додаро, апао, хоҳаро. Ин саломи мо ба ҳама мардуми муҳоҷир, ғариб. Ина, короче, мо дар шаҳри Москва область ҳастем, документ дорем, ба документҳомо рейд кардаган, беҳад рейд кардаган. Мардуми ғариб рейд кардаган. Ҳам документ дорем, мо ба документҳомо қапидестанд. Ба Худо бовар кунед, мардуми ғариб, эҳтиёт кунед. Акаҳо, додаро, апаҳо, хоҳаро, куҷое бошед, саломату зиндаву саломат бошедон. Ина аҳволои мо ғарибо як ҳафтаи зиёд шуд, расо шуд. Мо ина ҷангал ба ҷангал гаштем. Документ дорем, документи ки паспортам дорем, РВПшам дорем, регистрацияшам дорем. Бовар кунед, дурун ба дари ҷангал гаштестем. Ина аз шумо илтимос, хоҳиш мекунем, ки эҳтиёт кунед, апаву хоҳаро, додаро. Шабу рӯз хоб Зиндаву нестем. саломат бошед. Авғола бидака. Ина. Зану фарзанд мегирем. Як лох дар танамон, ҷили тиқм Ина. бори гаштем. Ин ба қарашка чой дада. Ина.